салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали ман. Мехостам ки имрӯз ба шумо як намуддор нишон диҳам. Дамски пальчики. Рафтем. ана дар инҷа ҳамаи маҳсулотҳои мо ҳамаш тайёр. 250 грамм об мерезем, 250 грамм шир. маҳсулотҳо ҳамаш комнатная температура бояд бошад. 200 грамм сливочное масло. ҳамашро якҷоя карда ва ду қушуқи калон шакар илова мекунем. ҳамаша якҷоя карда дар газ мемонем. кофта меистем ки тагуш нагира шира то ҷӯш омадан шавад. ҳамин ки ҷӯш омад, ана орда меандозем. орда ки андохтем, тез кофта меистем ки тагуш нагира. ана мехел тамошобинони азиз, кофтан дар кор тез то ки орди мо кати шир якҷоя шавад. ана мехел кофта меистем. анамин таги каструла аҳамияти кай ки тагуш сафед шуд, анам вақт мефаҳмем ки хамир аллакай тайёр шудагӣ. ана мехел дидестем таги каструла мечаспад кам. хамирмона мегирем, як посудаи дигар холӣ мекунем ки камтар хунук шавад. дар инҷа мо аллакай 8 дуна тухма тайёр кардагӣ. ин миқдори ҳамин миқдори маҳсулотҳо 2 порсияи торт мешавад. ана мехел тухма кам меандозему кофтан мегирем то ки тухм бо хамир якҷоя шавад. хушрӯ ҳам хел дар инҷа 2 порсия ма тайёр кардастам ҳозир, барое ки оилаи ма калонай. кӯдакон нағз мебинанд, мехӯранд шириния торта. шумо агар хоҳед метавонед ки маҳсулотона камтар гирен, яъне ки 2 тақсим кунем. ана мехел ҳамаша кофтан мегирем то ки хушрӯ якҷоя шавад. бо ана ҳамин намуд ҳамаи ҳамун тухма кам андохта кофтан мегирем. дар инҷа ҳозир ма 8 дуна тухм гирифтагиам, лекин айма амихел шуд ки 8 дуна тухм камӣ кард. ин аллакай ай орд вобастагӣ мекунад. ма бо дар инҷа 2 тухми дигар куш кардагиам. ана мехел нигоҳ кунед тамошобинони азиз, ана мехел кофтан мегирем. аллакай аҳамияти хамир чӣ хел шудагӣ, чӣ хел ранг гирифтагӣ. ана мехел ранг бояд гира. ана биненда чӣ хел шудагӣ. ана мехел вақте ки хамирам хел боло мекунем, бояд хел оҳиста бояд реза. ай қошуқ ам қошуқчада бояд ҳамин хел камтарак хел мона. аммо вақт мефаҳмем ки хамир тайёр шудагӣ. дар инҷа аллакай мишочек тайёр карда мондагӣ ма. хамирмона ба кондитерский мешочек меандозем. ана мехел тамошобинони азиз, дар мешочек меандозему. дар инҷа ма ҳамаша намеандозам, чӣ ба ки хамири ма бисёр таракай вазбин мешава, халтача неудобне мешавад. духовкада мемонем 170 градус температура
25-30 минут мепазем. הנמחיל, הנדינית שכח שרוצ'ה שדן. הנמחיל. סורחה כחשרו, תגו של הנמחיל שרוצ'ה. הנמיגו קנית המשאבים מזיז. המשא הנמחיל תמיגרים. Dayıca boşama krem tayyor meknam. Barı kremman 60 gram smetana giriftim. شما میتونین که سلیفکی کتی تیار کنین. نیکی مادام خیلی محقوله سمیتانا کتی. انام خیلی زبیوت کدن در کار. سمیتانا باید ای خلادینی باشه، خنک باید باشه. برای که اگر که خنک باشه نغز بیوید میشه و سمیتانا. 250 گرم ساخرنی پودر قطی میکنیم. خیلی بینیم تماشا بینیم عزیز. الان خیلی زبیوت میکنیم ساخرنی پودر سمیتانا کتی یک جویا 10 минути دیگه زبیوت میکنیم تا که همون کریممو بلند شوه، پشنی شوه. شما اگر خواهین میتونین ساخرنی پودرش زیادتر کنین که برای ما 250 گرم کفایه. شیرینی بعد ناز نمیبینیم. انا دایجا بینیم تماشا بینم алакай ҳамашамо пухта гирифтем, ҳамаи эклероя. Анан бинем чӣ сурхака ки хушрӯча шудан. дар ҷама алакай падносма тайёр кардагиам. Форма кати даруни форма дама мечинем шона. шумо агар ки надошта бошед метавонед бе формаям чинен торта. анам хел ҳар якташа даруни ямо крем да тар када паднос дам хел чиндан мегирем. ана да инҷа бинед алакай торти ман хушрӯча ҷамъ шуд. болошта пишеваи плёнка мепӯшонем, холодильникда гирифта мемонем. 4-5 соат бояд иста крема впитать кунам. дар инҷа алакай торти ма истод. ман тортма шав пухта будам. ана то саҳара торти ма холодильникда истод. ҳозир тортмона ороиш метем. ман камтар вақти шуморо эконом кардам. глазура ман асосан худам тайёр мекунам, лекин иҷада ман тайёрша харидам ки вақти шуморо зиёд нагирам. бо анами намуд ман ороиш додистам. хай шумо метавонед ки чӣ хеле ки шумо дар маҳқула ҳамихел ороиш битием.
ана михел, ана тамошобини азиз, ана бинед чӣ хел торти аҷоибот хушрӯ шуд. кӯдако бениҳоят наз мебинанд ҳамин намуд торта чӣ ба ки сабукай, вазбин нестай, худумда маъқулай, барое ки равғани масла зиёд намерава, кремш дар равған намерава. ана михел бинем.